салом ба шумо дӯсти азизам. дар ин видео шумо мефаҳмед ки чӣ хел аз кори ҳаррӯзаи худатон фоида ба даст биёред. акнун худатонро дар мағоза ва ё бозор тасаввур кунед. шумо барои хона лавозимотҳои аввалин дараҷаро харидорӣ мекунед, ба монанди собун, шампун, порошоки либосшӯвӣ ва ғайра. ба шумо качество, нарх ва хизматрасонӣ маъқул шуд. баъд шумо ин мағозаро ба дӯстон, шиносҳоятон тавсия мекунед. баъд аз муддате онҳо низ аз ин мағоза бо маслиҳати шумо харидорӣ мекунанд. дар ҷавоб мағоза барои харидории дӯстонатон ба шумо маблағи муайянеро медиҳад. баъд боз дӯстонатон ба шиносҳои худашон ин мағозаро тавсия медиҳанд ва аз харидории онҳо низ мағоза ба шумо мукофотпулӣ медиҳад. ба шумо маъқул шуд ин тарзи пулкор кардан барои тавсия кардан мукофотпулӣ гирифтан? компанияи Faberlic барои харидор будани шумо ва дӯстонатон ба шумо мукофотпулӣ медиҳад. ба ҳамин тарз беохир, ҳамон қадар харидор бисёр, ҳамон қадар пул зиёд. ин намуд фоида барои ҳар як иштирокчии ин гурӯҳ дахл дорад. барои ин чӣ бояд кард? истифодабарандаи маҳсулоти компанияи Faberlic мешавӣ ва ба дигарон низ дар бораи фоидаҳои компания мефаҳмонӣ ва пулкор мекунӣ. барои чӣ мо худамон бояд истифодабарандаи маҳсулоти ин компания шавем? барои он ки он чизеро ки мо худ истифода накардаем чӣ хел ба дигарон тавсия медиҳем.